салом, як хабар. ҷунбиши миллии юксалиши Ӯзбекистон якҷо бо Институти ташаббусҳои ҷамъиятӣ ва иқтисодӣ рӯйхати бонувони пешвои Осиёи Марказиро таъсис доданд. Ба он номи 40 нафар бонуи таъсиргузори минтақа аз ҷумла 6 зани тоҷик ворид карда шуд. Инҳо Азизму Асадуллоева, ҳамсари президенти Тоҷикистон, Дилрабо Мансурӣ, муовини раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Тоҷикистон, Озода Раҳмон, роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти Тоҷикистон, Зульфия Давлатзода, вазири фарҳанги Тоҷикистон, Шоира Содиқова, раиси раёсати Бонки Арванд ва Гулбаҳор Маҳкамова, раиси раёсати Ассотсиатсияи миллии занони соҳибкори Тоҷикистон гуфта мешаванд. Ташаббускорони ин иқдом ҳадаф аз тартиб додани чунин як рӯйхатро пеш аз ҳама муаррифи заноне номиданд, ки дар бахшҳои мухталифи минтақа аз ҷумла тиҷорату савдо, соҳаи маориф, тандурустӣ, санъат ва дигар бахшҳои ҷамъиятӣ таъсири назаррас доранд. Ба рӯйхати пурра метавонед дар телеграм-канали Азия Плюс шинос шавед.